در Москва Қобилҷона киштан дунё ба по хез. Дунё хез гап зад ки тоҷика дар Россия киштан, урусо ганда, Россия ганда. Имрӯз дар Тоҷикистон дар душанбеи азизи хидмон чемпиона киштан. Чемпион мира киштан ки ӯ бачаак спортсмен буд. Байрақи Тоҷикистон қати баромад мекард, Тоҷикистон ба пеш мегуфт. Имрӯз дар душанбеи хидиш дар ватани азизи хидиш киштанаш. Аллоҳ сабр бита хонагиёшона. Мақсади ин видеои ман медонӣ чия? Барои чӣ дар душанбе дар Тоҷикистон пеши раҳи ҳами ҷавонора намегиранд? И якум бор нестай, и чандум борай дар калени я мардака гудако реза реза карда буданд. Барои чӣ гудако корчазанӣ мекунанд? Пеши раҳи ҳами гудакора намегиранд. тобакам худоти наход дар Тоҷикистони ором нема қадар обод одамкишӣ кунанд. Дар компютерхона ки иҷозат метаҳад ҳамун компютерхонаро ки компютерхона кунанд, шаби дуроз гудако кайф карда бозӣ кунанд, байнам хеле одамкишӣ кунанд. биё ман бисёр гап назанам, яке нохост ягон гап зиёдӣ мезанам. Одамое ки хестен ҳайҳуй карден, литсимер нашен, хезен гап занен, пеши раҳи ҷавонора бигиранд, ҷавонора сахт биқапанд ва ё ёшан хуншон дар ҷӯшай. фаҳмидӣ? додаракҳои ман, хоки таги потон бошам. Ай шумо хоҳиш мекунам, ман чанд бор такрор кардагим дар видеоам ки корчазанӣ кори қанчиқия, кори самми последни кончни одамай, на ба ислом турӣ мегирад, на ба мардакӣ, на ба ягон чӣ. Ай шумо хоҳиш мекунам ҳамин фикрҳоро аз сартон бубурорен, корча порча нагардонен. ман ба номи Аллоҳ мегум, ин ҳама қадар шидам, манам сағираи кӯча будам, манам ҳамин ҳайҳуй мекардам, мегаштам. Ман ва Аллоҳ қасам дар барам корча нагардондам. ман ягон бор дар хаёлам намеояд ки дар барам корча бигардонам. ва гардонди як рӯз не як рӯз сих мекунӣ ягон каса. фаҳмидӣ? байнам хеле ту чӣ хел ҷони як одами дигарам мегирӣ? Ту падару модари вайда чӣ ҷавоб медиҳӣ? Ту фарзанди вайёра кишти радной. фаҳмидӣ? ҳамватани хита дора дар шаҳри Кӯлоб ҳамин рӯз, ҳамин шаб, неми шаб, агар хато накунам баъди намози хутам, неми вақте ки видеоро кардестам, ҳамин шаб 2 нафара куштанд. 2 нафара куштанд, 1 нафар вазмин ҳаст, чанд нафара корча задаган, 2 нафарша ҳамун ҷош намебаранд. 1 нафараш вазмин ҳаст, эҳтимоли зиндамониш кам ҳаст, алло доност. ва боқӣ чанд нафар дига захмӣ ҳаст ва ози қариб зиёда аз 30 нафара маҳкам кардагиаст. алло шоҳид аст, бо якташ ба як наздик бисёр монанд буд, хиёлам ҳамон ҳаст. то ин фаҳмидам ки онест хеле бовар кард, парешон шудам. чӣ гуна мешавад? ин одамое ки мурданд шояд талабаи мактаб ё синфи 11-анд ё ин ки нав мактаба тамом кардаги ҳамин хел инсонҳо ҳастанд. дар ҳамин компютер дар Кӯлоб дар синни 10 микрорайон меган, чи тарафи 10 ҳамунҷа як кас компютер дорад таъйидонда. пешакӣ ҳамун чанд бор дар ҳамунҷа корчазанӣ шудааст. дар ҳамунҷа игравоида барои пули ҳамин компютера ТБТ гуфта, ҳамун шайтонхона ҳаст, охи шайтонхона ҳаст, игравой. дар ҳамунҷа барои ҳам пула ТБТ фалони гуфта ҷанг разбор мешавад. ҳамунҷа меяд як нафар, камераш дар маҳ ҳаст, намемонамаш, ютуба маҳкам мекунад, баъд бисёр таъботон хира мешавад. 1 нафар ҳамин одама корча мезанад, як гудак аст. мактаба нав буд кардаги бигем, корча мезанад, 2 нафараш насмет мебарад, ҳама ҳамин кора корчазанӣ 1 нафар мекунад. як таи мурдагиҳо бечора халос кеси мардума меяд, пушташ гарданашта мезанад, меғата дига намехезад, насмет мебарад. 2 нафара насмет, 1 нафараш вазмин ҳаст, чанд нафар дигааш захм ва рӯшагӣ.